салом мухлисони Барселона ва канали Барса ТГ. Пас аз гусели Бускетс рӯзи гузашта, дирӯз боз як легендаи дигари даста расман бо Барселона ва аъзоёни даста хайрухуш кард. маросими гусели Жорди Алба дар офиси бошгоҳи Барселона доир шуд ки дар он рӯзноманигорон, футболбозони даста ва роҳбарияту аъзои оилаи Алба иштирок доштанд. нафароне ки натавониста буданд дар ин маросим худро расонанд, ба таври навори видеоӣ таманниёти хешро барои Алба баён карданд. рости шартномаи Алба ҳоло ба анҷом нарасида буд ва ӯ имкон дошт ки боз ба муддате дар даста боқӣ монад, вале ҳолати феълии иқтисодии Барсаро ба назар гирифта, Алба тасмим гирифт ки рафтанаш метавонад сабукие ба бошгоҳ орад. илова бар ин, Жорди Алба маоши боқимондаи худро гирифтан намехоҳад. ба ҷуз аҳсан хондан дигар чӣ ҳам гуфтан мумкин? ҳам солҳо барои пешравии Барселона хизмат карду, ҳам дар охир тамоми корро кард ки кӯмаке ба вазъи имрӯзаи Барселона шавад. хуб дӯстон, имрӯз мо мебинем ки бозингарон ва дигарон дар бораи Алба чиҳо гуфтаанд. лутфан обуна шавед ва наворро то охир тамошо кунед. дӯстон, ёдовар мешавем ки навори мо бо дастгирии ширкати 1x омода шудааст. ҳама гуна рақобатҳои футболиро маҳз бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибу диданӣ гардонед. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barsa. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. салом ба ҳама. ин як рӯзи махсус барои ман аст. ташаккур ки дар ин ҷо ҳастед. шумо ба ман лаҳзаҳои зеботаринро дар фаъолиятам додед. ташаккур ба шумо мухлисон ва ба ҳама. ҳатто дар орзуҳоям ман хайрухуши беҳтареро тасаввур карда наметавонистам. дар оянда агар ба даста кӯмаки ман лозим шавад, ман бармегардам. 18 сол мешавад ки Барса ба ман ҳама чизро додааст. ман мехоҳам ба мураббиён, кормандон ва ҳамаи онҳое ки дар даста кор кардаанд ташаккур гӯям. ман ҳаёти ҳаррӯзаи ин ҷоро пазмон мешавам. оғози худро дар Ла-Масия хеле хуб дар ёд дорам. ман ҳамеша бо ифтихор ба ёд меорам ки чӣ гуна маро барои гузоштани санги асос дар шаҳраки варзишӣ интихоб карда буданд. ташаккур ба падару модарам ки аз хурдӣ маро ҳамеша дастгирӣ мекарданд. бо шарофати шумо орзуи ман амалӣ шуд. ман фикр мекунам ки Жорди Алба хуштабиаттарин шахс дар даста аст. ӯ мардест ки ҳама дӯсташ медоранд. як бозингари хело муҳим дар майдон ва утоқи либосивазкунӣ. Жорди дӯстам, мо корномаи ба ҳам монанд доштем. ту ҳам дар академия будӣ ва баъд рафтӣ. муносибати мо фарқкунанда мебошад. мо ҳам рӯзҳои баду рӯзҳои хотирмонро бо ҳам гузаронидем. Алба мисли Бускетс нест. вақте ҳамроҳи ӯ шӯхӣ мекардам, ӯ дарҳол посух медод. Бускетс бошад 10-15 рӯз мунтазир мешуд. Жорди, имрӯз ту аз худ ифтихор кун. ман туро бо ҳамаи ин солҳои ҳунарнамоият дар Барса табрик мекунам. ту дар ҷои худ дар майдон рақами як ҳастӣ. бо ту бозӣ кардан бароям шараф буд. ман ба ту ҳамаи хушиҳоро орзу мекунам. Жорди, туро бо доштани карьераи беҳамтоят табрик мекунам. ту ҷоизаҳои назаррасро ба даст овардӣ ва ҳамеша дар сатҳи баланд будӣ. рафтори ту дар мавсимҳои охир ба ман хело писанд омад. медонам ки душвор буд, аммо барои ҷавонон саҳми калоне гузоштӣ. ман ба ту ҳамаи хушиҳоро орзу дорам. ман мехостам дар ин рӯзи махсус барои ту ҳузур дошта бошам. аз ин рӯзи охирона дар Барселона ҳаловат бар. ин як анҷоми шоистае пас аз солҳои зиёд аст. ба ту чӣ гуфтан мехоҳам, ту аллакай медонӣ. ман туро хело дӯст медорам ва дар фаъолияти оянда тамоми комёбиҳоро орзу дорам. вақте ки ман ба даста омадам, маҷбур будам ки дар канори чап бозӣ кунам ва Жорди ҳаёти маро ҳам дар майдон ва ҳам берун аз он осонтар кард. ман аз ӯ хело миннат дорам ва ҳамроҳи ӯ муносибати хело хуб дорем. ташаккури зиёд барои ҳама хизматҳоят. беҳтарин ҳимоятгари чап дар таърихи Барса ва яке аз беҳтаринҳо дар ҷаҳон. бачае ки дилаш дар синаи худ ҷой гирифта наметавонад. ҳама ӯро пазмон мешаванд. бо Алба бозӣ кардан шараф буд. мо якҷоя бозиҳои зиёде гузарондем. ман аз ӯ бисёр чизҳоро омӯхтам. мо ӯро пазмон мешавем. Алба дили азим дорад. ӯ як шахси аҷиб аст ва вақте ки ман дар бораи Жорди Алба фикр мекунам, ман мехоҳам ки табассум кунам. манро хело дӯст медорам ва аз ӯ бисёр чизҳоро омӯхтам. ба ту ташаккур мегӯям. ту медонӣ ки ман дӯсти ту боқӣ мемонам.
ту беҳтарин ҳимоятгари чап дар таърих ҳастӣ. жорди як қисми маошашро гирифтан нахост то мо тавонем як дастаи рақобатпазир созем. ин нишон медиҳад ки ӯ дастаро чӣ қадар дӯст медорад. жорди футболбозест ки ҳама дӯсташ медоранд. вай афсонаи бузурги барселона аст. ин буданд суханони иштирокчиёни маросими хайрухуш бо алба. ба жорди барор хоҳонем ва хизматҳояш барои рушди даста аз ёди мухлисон ҳеҷ гоҳ фаромӯш намешавад. дар наворҳои баъдӣ атрофи бозингароне ки дар радари дастаи барселона афтодаанду даста харидан мехоҳад ҳарф мезанем. обуна шавед ва мунтазир бошед. хайр.